давлатали саид муовини аввали нахуст вазири тоҷикистон дар як нома ба масатсугу асакава президенти бонки осиёи рушд навиштааст пандемияи коронавирус иқтисоди кишварро дар ҳолати форс-мажор қарор дод ва кишвар ба кӯмаки бонки осиёи рушд ниёз дорад. давлатали саид навиштааст тоҷикистон барои ҷилавгирӣ аз таъсири манфии COVID-19 барномаи иборат аз ду қисмат таҳия кард ки барои иҷрои он $364 миллион зарур аст. ба гуфтаи ӯ қисмати аввали барнома бо ҳазинаи $176.5 миллион барои бахши тандурустӣ ва ҳимояи қишри осебпазири ҷомеа ва қисмати дуввум бо $188 миллион барои таъмини бехатарии озуқаворӣ ва дастгирии соҳибкорон аз ҷумла соҳибкорзанон нигаронида шудааст. давлатали саид гуфтааст пандемия барои иқтисод ҳолати изтирорӣ ва ё форс-мажорро пеш овард ва кӯмаки бонки осиёи рушд ба тоҷикистон фавқулода муҳим аст, чун кишвар ба камбуди молӣ рӯбарӯст. дар ин нома дар бораи вазъи ҷумҳурӣ дар ним соли ахир тафсилоте омадааст ки мақомот онро ба васоити ахбори оммаи дохил ва сокинони кишвар намегӯянд. давлатали саид навиштааст бинобар хуруҷи коронавирус интизор меравад мизони бекорӣ дар кишвар то поёни сол ба 100,000 нафар ва ё 6.1% боло равад, дар ҳоле ки то шурӯи пандемия дар моҳи феврал бекорӣ дар тоҷикистон дар сатҳи 2% қарор дошт. ҳамчунин ба гуфтаи ӯ рушди иқтисоди тоҷикистон бинобар пешбинии ҳукумат аз 7.5% ки қаблан пешбинӣ мешуд то ба 2.4% поин меравад. ин нома зиддунақизии пешбиниҳои ҳукумат дар рушди иқтисодро низ бармало мекунад, дар ҳоле ки давлатали саид аз рушди 2.4% мегӯяд. ҳафтаи гузашта Файзиддин Қаҳорзода вазири молияи тоҷикистон дар ҳузури вакилони парлумон зимни баррасии тағйирот ба қонуни буҷаи соли 2020 гуфта буд рушди иқтисоди тоҷикистон 4.7% хоҳад буд. давлатали саид гуфтааст дар сурати ҷорӣ шудани реҷаи гӯшанишинӣ рушди иқтисод ба 0 баробар мешавад ва ё ҳатто метавонад ба зери 0 фурӯ равад. ин аст ки тоҷикистон аз оғози шурӯи пандемияи коронавирус дар кишвар ва эътирофи нахустин мавриди сироятёбии шаҳрвандон ба коронавирус 30 апрел карантини саросарӣ ҷорӣ накард ва бо таътили кори бозорҳои ғайрихӯрокворӣ иктифо намуд.